дуруди бепоён. Ман хушнос Ширин Ибронова бо шумо ҳастам. Саволҳои зиёде ба ман додед оиди зарари маънавӣ ва моддӣ. баъзе шумо сарфам нарафтед ки зарари моддӣ маънавиро чӣ гуна рӯёндан лозим, ба воситаи кадом мақомот. ман ба саволҳои шумо чунин ҷавоб медиҳам. аз Тоҷикистон зиёд нафарон ба ман савол додед оиди ҷангу ҷанҷоли ҳамсоягӣ, оиди таҳқири баъзе мақомотҳо нисбати шумо ва баъзе ҳамсояҳо ва шаҳрвандоне ки шуморо латту кӯб карданд, зарари моддӣ маънавӣ расонданд, шаъну шарафи шуморо дар умма пас заданд, таҳқир карданд, шуморо дашномаҳои қабеҳ доданд, шуморо туҳмат карданд ва шумо ҳуҷҷатҳоро равон кардед. ман ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дидам, хондам, аммо шумо хоҳиш кардед ному насаби шуморо нагирам. ман ҳеҷ вақт ному насаби касеро беиҷозат дар умма намегӯям. фақат бо хоҳиши худи шаҳрванд метавонам ҳуҷҷати ӯро, ному насаби ӯро пешниҳод кунам ба умма. барои ҳамин ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам. вақте ки шумо аз тарафи фарқ надорад, ё мақомот аст, ё аз ягон идора аст, ё шаҳрванд аст, ё ҳамсоя аст, агар бегуноҳ латту кӯб шавед, шумо ҳуқуқ доред аз ташхиси судӣ тиббӣ гузаред ва рост ба мақомоти судӣ ҷои зисти анамун ҷавобгар рафта аризаи даъво гиред. фаромӯш насозед ки дар асоси моддаи 1115, моддаи 1116 кодекси гражданӣ қисми 2 кодекси гражданӣ ҷумҳурии Тоҷикистон, шумо ҳуқуқ доред ба суди ҷои зисти анамун ҷавобгар ё суди ҷои кори ҳамун ҷавобгар муроҷиат кунед. ҷавобгар бигзор зарари моддию маънавӣ шуморо барқарор кунад. вақте шумо ки тарсидед, мин баъд ҳамин хел проблемаҳо дар сари шумо зиёдтар мешавад. ҳеҷ вақт тарсидан лозим нест. вай корманди мақомот аст ё мақомоту идора ҳаст, ё ки вай шаҳрванди оддӣ аст, ё ки вай пушту паноҳи зур дорад, ё ки вай ҳамсояи шумо ягон вазифадор мансабдор аст. бинед ки латту кӯб кард, ҳама телефон доранд, дар телефон сабт кунед, яъне запс кунед, сурат гиред, марҳамат аз ташхиси судӣ тиббӣ гузаред, марҳамат ба суд тиҳед ариза. суд ҳатман бояд ки дар асоси қонун, дар асоси кодекс ҳалнома бароварда ва зарари шуморо барқарор кунад ва суди ҷироҷиён ҳатман бояд зарари шуморо рӯёнда диҳанд. ғайри ин аз шаҳри Москав ба ман ҳамватане занг зад ва ба ман муроҷиат кард ки як блогери ҳамватани бо тоҷики мо ӯро дар видео гирифта дар ютуб мондааст, ӯро машини қалоб гуфтааст, шаъну шарафи ӯро пас задааст. ман ҳаминро гуфтаниям ки чунин саволҳо зиёд ҳастанд аз ҳамин Русия ки мегӯянд ки блогерҳо худ аз худ моро нашинохта аз рӯи мо ҳар хел гапҳо менависанд, баромадҳо мекунанд, таҳқирҳо, туҳматҳо мекунанд. фақат як чизро ба шумо мегӯям. ба саволи шумо аввал ман ҷавоб медиҳам ки шумо ҳамчун шаҳрванд ҳуқуқ доред дар кадом давлате ки набошед, ҳуқуқ доред ба суд муроҷиат кунед. агар дар Русия хоҳед ба суд муроҷиат кардан, дар асоси моддаи 151 кодекси гражданӣ Федератсияи Русия, яъне ки рӯёнидани зарари маънавӣ, яъне ки зарари маънавӣ мешавад моральный ушерб. шумо ҳуқуқ доред ҳамин моральный ушербро ба воситаи суд аз ҳамон ҷавобгар талаб карда гиред. фақат факту далел бояд бошад. бе факту далел суд ба назар намегирад. барои ҳамин ғайри ин гуфтаниям, хо блогер бошед, хо журналист бошед, хо шаҳрванди оддӣ бошед, ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад дар саҳифаҳои интернетӣ фейсбук, одноклассник ё ки контакт ё ки ютуб ё дигару дигар нисбати нафаре туҳмат кунад. нафареро агар нашиносад, ягон факту далел надошта бошад, ягон ҳуҷҷате ки тасдиқкунанда бошад ки он гунаҳгор аст ё ки қалоб аст ё дузд аст ё фаҳш аст ё дигар аст, ягон журналист, ягон корманди ҳифзи ҳуқуқ, ягон шаҳрванд ҳуқуқ надорад ки ягон блогер ҳуқуқ надорад ки нисбати ҳамун шаҳрванд баромад кунаду шаъну шарафи ӯро пас занад. фаромӯш насозад ки дар асоси қонун ҷавоб медиҳад. агар он нафар ба суд муроҷиат кунад, ба ӯ зарари маънавӣ расонидаашударо чӣ қадар пуле талаб кунад, ҳамонро исбот кунад, анами ҷавобгаре ки дар ютуб ё дар газету журналу мақолаҳо нисбати ҳамон нафар туҳмат навишта бошад, бе далел, бе исбот, анамо зарари маънавиро пурра бармегардонад. барои ҳамин гуфтаниям, баъзе блогерҳо, баъзе журналистҳо хуб мешуд нафареро ки шумо дар газет чоп мекунед, дар маҷалла ё дар сайтҳои интернетӣ, аввал аниқ кунед, доказат дошта бошед, далел дошта бошед. далел чи аст? яъне нисбати ҳамон шаҳрванд ҳалномаи суд бошад ё ҳукми суд бошад. ҳамин ҳалномаву ҳукми суд ба қувваи қонунӣ даромада бошад. агар имрӯз ҳалномаву ҳукмро эълон кардан, вай маъное надорад ки шумо эълона фаҳмидед дар ютуб баромад кунед блогер ё журналист,
ё ки дар ҳамон саҳифаи журнали худ газету маҷалаи худ бароред ки фалон одам қалоб будааст, фалон одам дузд аст, имрӯз нисбаташ ҳукми фалон суд баромад ё нисбаташ фалон ҳалномаи суд баромад. ҳеҷ мумкин нест. ҳалномаи суд муддати 1 моҳ ба қувваи қонунӣ медарояд, ҳукми суд муддати 10 рӯз ба қувваи қонунӣ медарояд, ҳатто моҳҳо мекашад ба қувваи қонунӣ дарояд. аз болояш шикоятҳо меравад то судҳои болоӣ. вақте ки суд ҳалнома баровар, ҳукм баровар ба қувваи қонунӣ даромад, баъд он вақт блогер ё журналист ё дигар шаҳрванд метавонад ки дар газету маҷаллаҳо нашр кунад ё дар ютубу дигар каналҳои интернетӣ баромад карда гап занад. барои ҳамин то исбот набошад, далел набошад, ҳеҷ кас ҳуқуқи ба шахсияти дигар расидан надорад. ҳамагон бояд бидонед ки ҳама вақт ба шумо зарари моддӣ маънавӣ расондам, шумо пеши юрист адвокат равед, як ариза нависта гиред, марҳамат ба суди ҷои зисти ҳам ҷавобгар супоред. хо вай журналист аст, хо вай блогер аст, хо вай ҳуқуқшинос аст, хо вай ягон ҳамсояи шумо аст, ягон ҳамкори шумо аст. агар бефакту далел дар омма нисбати шумо гапи қабеҳ гуфт, шуморо қалоб гуфт, шуморо дуз гуфт ё ягон тӯҳмати носазо кард, шумо ҳатман ҳуқуқ доред зарари моддию маънавиро ба воситаи суд аз ҳамон шаҳрванд ё аз ҳамон корманди мақомоти идорае ки агар нисбати шумо шиканҷа овард, фишор овард, шуморо таҳқир кард, латукуб кард, метавонед зарари моддии маънавӣ худро талаб карда гиред. вақте ҳуқуқи худро донед, фаромӯш насозед ки ҳеҷ кас дигар баъдан ҳуқуқи шуморо поймол намесозад. баъзе нафарон ҳастанд ки хеле хуб медонанд, ҳатто маълумоти олӣ ҳам доранд, аммо рӯйрӯз дар ҳамин саҳифаҳои интернетӣ нисбати якдигар гапҳои қабеҳ мезананд, тӯҳмат мезананд. чӣ ҳақ дорӣ? ҳақ надорӣ. нафареро намешиносӣ, намедонӣ, ягон далелу исбот надорӣ, ҳуқуқи гап задан надорӣ. ҳеҷ кас ба чунин нафарҳо ҳуқуқ надодааст. барои ҳамин ҳар як инсон ҳуқуқи худро донад. дар амони худованд бошед. видеое ки ман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам, хуб мешуд ки лайк мемондед то ки ба дигар ҳамватанон равад ин видеоро тамошо кунанд. падилица кунед, равон кунед, дигар ҳамватанони мо ки агар сарсону саргардонанд гӯш кунанд ва истифода баранд, роҳгум назананд. дар амони худованд бошед.